Ассалому алайкум апа ухарои меҳрубон тамошобинони канали Хадом. Ҳама каса хушомадед ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯз дар канали мо тарзи тайёр кардани пирожнии бомазза бисёр зебо мешавад. Бубинед, чун ҳар вақта хостум ки аввал результати меҳнатома шумода нишон диҳам, баъдан тарзи тайёр кардани анами хел пирожнии бомаззаи зеборо шумода нишон дода гузарам. Духтаро, апа ухарои азиз, бубинед чӣ қадар пирожнии зебо, чӣ қадар пирожнии абъёмништагӣ буд. Хостум ки аввал ҳамин тарзи тайёршудагиша шумода нишон диҳам, то ки шумо мотиватсия гиред мисли ман, то ки шумо да эняк вай шавад ва шумо манам хел пирожнии бомазза тайёр карда истифода баред. Ба мухотир хушрӯ карда аввал результати меҳнатома шумода нишон дода буромадам. Бубинед чӣ қадар хушрӯ, чӣ қадар бомазза омадагӣ буд ва бисёр камхарҷу осон тайёркунак буд. Духтаро, чӣ хеле ки дар навор дидестен, пирожнии мо гулош сафеда, болош сиёҳ покрываткадагӣ. Номи пирожнии мо африканская улыбка ном дорад. Духтаро, бо диққат наворои моро то охиша тамошо кунед. Дар унҷа чанд қа маҳсулот чӣ меравад нишон дода гузаштагиам. бениҳоят пирожнии осон ва камхарҷакай. Духтаро, ва вақте ки шумо нами пирожния тайёр карден, ҳатман 1 соат ё 2 соат холодильникда гирен, ё ки умуман дар ягон ҷои салқинак монед, пропитка шавад, тайёр шавад барои истифода бурдан. Баъд 1-2 соат бурида истифода барен, бениҳоят бамазза мешавад. Агар баъди оро додан, баъди гул додан агар сару сима хӯрданӣ шудед, дар ӯ ҳолат пропитка кардагӣ намешавад. Ростига буриданашам душвортар мешавад, мисол маззашам дигар хел мешавад. Ба ҳамон хотир 1-2 соат 1 соат дар ягон ҷо нигоҳ доред, то ки анами пирожнии мо пропитка шавад, баъдан бурида истифода баред. Духтаро, чӣ хеле ки шумо дидестен, дар навор ман тарзи тайёркуниша шумода нишон додестам. Апа ухаро, тамошобинои азиз, ҳама каса барои тайёр кардани пирожнии мо чӣ дар корай? 6 дона тухм, 6 қошуқ шакар, 7 қошуқ орд ва разрихи тел, ванилин. Анами қадар маҳсулота чӣ хел карда тайёр кардагим дар навор нишон додагим. Бубинед, 6 дона тухма зардиша аз сафедиш ҷудо кардам ва камтар намак андохта хушрӯ карда взбиват кардам. Духтаро, ва дар ҳолате ки тухми мо сафед шид, хаф кард, сафед шуда хаф кард, дар анаму ҳолат ман шакар андохта баъдан боз взбиват кардан гирифтам. Якчанд дақиқа взбиват кардам. Анамин сафедии тухм ҳамроҳи шакар ранги нишоло шид. Духтаро, мисли нишоло шид. Баъдан гирифтам орду зардии тухму разрихитил ванилин андохтам. Апа ухарои меҳрубон, шумо кӯшиш кунед ки ванилин қати разрихитила ҳамроҳи орд андозен. Агар дар хонаотон элакча дошта бошед, элакҳои майдан ку барои ҳами орд элакни. Бубинед духтаро, тухми мо сафед шид, хаф кард, шакар андохта взбиват мекунам. Якчанд дақиқа. Духтаро, то ранги нишоло шиданаш. Агар духтаро элакча дошта бошед, ордора элакча қати безида гузарен, беҳад хушрӯ мешавад. Разрихитил ванилина якҷоя карда орд қати безенда дар намин сафедию зардии тухм. Баъдан лапоткачаи силиконове. Духтаро, дар ҳамаи наворум гуфта гузаштестам, ҳатман ҳаракат кунед ки манами хамири тайёршудагира лапоткачаи силиконове қати аралаш карда орд андохта аралаш кунед. Духтаро, бениҳоят хушрӯ мешавад. Дар ҳамаи магазинҳои кондитерӣ, дар магазинҳои посудафурӯши ҳамин лопаткачаҳои силиконовӣ ҳастанд. Духтаро, 50-60 рубл, 70 рубланд, он қадар қиматам нестанд, лекин бисёр кори шуморо осон мекунад, бисквитотона падёмдори хушрӯ мекунад. Духтаро, бубинед духтаро, ман сафедии тухма то анамин ранги нишоло шиданша взбиват кардам шакар қати, баъдан зардиша отдельно взбиват кардам, чӣ хеле ки дар навор нишон додагим. Баъдан дар элакча орд андохтам 3-4 қошуқ, баъдан разрихитил ванилин андохта, боз аз болош орд андохтам 3-4 қошуқи дигаю. Баъд орда кам кам ай элакчам гузарондуму лапоткачаи силиконови қати кофтум. Баъдан зардии тухм андохта, боз ҳам лапоткача қати кофта, боз орд андохта, боз кофтум. Духтаро, хулос дар навор нишон дода гузаштагим. Апа ухаро, бубинед, 3-4 қошуқ орд андохтам, разрихитил андохтам ва боз аз болош орд андохтам. Ҳамагӣ 7 қошуқ орд андохтагим. Духтаро, баъдан боз ванилинам якҷоя кардам. Духтаро, анам хел хушрӯ карда гузарондум, камтар орд гузарондум, баъд зардии тухм андохтам, баъди зардиш анамин лапоткачаи силиконови қати чӣ хеле ки шумо дидестед.
лопаткачаи силикони қадди хушрӯ карда кофта гирифтум духтаро. Баъдан боз кам орд андохта лопаткача хати кофтан гирифтум. Хамири мо аями вақте ки хамира тайёр мекунем, орд меандозем, ай видуш маълуме ки чӣ қадар хамири хушрӯ шудагиай духтаро, чӣ қадар хамири ваздушни объёмдори хушрӯ мебиёд бисквитамон. Ами хамир маълум мешавад духтаро. ба ҳамин хотир кӯшиш кунен ки анамин маҳсулотҳоро хушрӯ нигоҳ карда мисли мо андозен. Дар инҷа ягон граммовка надорад духтаро. Апа хоҳарои меҳрубон, барои шумо да осон шиданаш ҳами тарзи чӣ мегӯянд оддӣ ҳами бисквите ки классический ҳами як қошуқ орд, як қошуқ шакар, як дона тухм ҳамин намуча нишон дода гузаштаестам ва хидмам тайёр бурдаестам ва шумодам тавсия додаестам. Гуфти ҳамо гапҳо ки ягон ҷои душворӣ ва ягон граммовка ва ягон секрет надорад духтаро. Ҳамаша бо диққат шумода пурра гуфта нишон дода гузаштаестам духтаро. Як бор тайёр карда бубинед чӣ қадар бисквити хушрӯ мебиёяд. Чӣ хеле ки дидестен боқимондаи орд андохта аралаш кардаестам. Бисёр хамири хушрӯ мебиёяд, бисёр хамири воздушна хеле маълум ки бисквиташ хушрӯ мебиёяд духтаро. Ва дар креми мо маҳсулотое ки истифода бурдагим дар крем нишон додагим. Чӣ хеле ки гуфта гузаштам чанд бор духтаро, ман беғарз аз зебогии маҳсулотам хостум ки ба мазза шавад. Бисёр ами хушрӯгиш не, маззашам ба мазза шавад. Дар инҷа духтаро хамири мо мудда шид дар ами формочка мондему муддати 25-30 дақиқа дар алови паст, яъне ки 150-180 градус. Аввал такша пухтем, хушрӯ сахт шид, баъдан болоша пухтем духтаро. Бубинед чӣ қадар бисквити зебо омада буд, чӣ қадар бисквити калон омада буд. Бисквита хунук кардам, баъдан пергаментни бумагаро айтанаш ҷудо кардаму. Дар инҷа духтаро вая креми шефтуката духтаро ҳамроҳи анамин карамел гуфтагии вай дорем. Чӣ мегӯянд варёнка қати тайёр кардагии крем дорем. Ҳавай аралаш карда шефтукат қати взбиват кардам. Дар ҳаминҷа нишон додагим карамел духтаро. Анамин карамел андохтаму шефтуката камтарак имрӯз тамоман кам шефтукат истифода бурдум. Чӣ хеле ки шумо дидестен. Ман хостум ки маҳсулоти ман ғайр аз зебо шиданаш ҳам ба мазза бошад пирожнии ман. На танҳо зебо, балки бо мазза бошад. Ба ҳамин хотир карамелам андохтум шефтукатамда, лекин кам шефтукат истифода бурдум духтаро. Хушрӯ карда взбиват кардам, сахта карда барои гули болош. Баъдан дар ин тағорачаи дигаримон чӣ хеле ки шумо дидестен, дар инҷа сливични масла дорем, какао дорем, сугушони молоко дорем. Анами қадар чиза хушрӯ карда взбиват кардам ва баъд дар инҷам карамел андохтум духтаро. Шумо ҳаракат кунед ки сливични маҳсулотон дар температураи хона боша. Ягон ним соат, як соат пеш ами тайёр кардани кремтон ҳамун сливични маҳсулотон ай холодильник буроварда монед, беҳад хушрӯ мешавад. Ман ки дар инҷа фаромӯш кардам, барои ами сливични маҳсулаи ман хушрӯ взбиват нашид ва кремам камтарак дигар хел омад. Лекин бисёр бамазза буд дар ҳамин ҳолатам. Шумо ҳамин хатогии маро такрор накунед духтаро. Сливични маҳсулотона пешакӣ буроварда монед ва какаоша бисёртар андозен. Болои ами покритияи тортон бисёр хушрӯ мебиёяд духтаро. Чӣ хеле ки шумо дидестен, мо инҷа креми дуюмона тайёр кардем. Ба мо ду хел крем дар корай. Бубинед чӣ хел бисквити зебо омад духтаро. Худам хеле хурсанд будам, барое ки ман чӣ хеле ки мегӯм, ман профессионали кондитер нестам. Ман фақат худомӯзӣ кардаестам, таҷриба кардаестам. Ман ҳамин пазандагиро дӯст медорам ва ба ҳамин чиз машғул шудагим. Бисёр вақти маро хуш мекунад ҳамин пазандагӣ, асабомо ором мекунад. Ба ҳамин хотир барои ман бисёр як рӯзи хуб буд ҳамин рӯз. Бисёр ами сидқан аз даҳти дилам чизае тайёр кардам. Вақтма гузарондам духтаро, беҳад хушҳол будам. Бубинед бисквити мо чӣ хел хушрӯ шид. Дар болош анами креми дуюм тайёр кардагимон, яъне ки сливични маслаю, карамелкаю, какао ҳамин чизоя, сугушони молоко. Болои тор ами ваймона чӣ мегӯянд пирожнимона хушрӯ карда покриватса кардам, маҳкам кардам, покриват кардам. Апа хоҳарои меҳрубон, агар шумо хоҳед метавонед ки пеш аз крем кардан анамин пирожния пропитка кунед. Пропитка ман ин пирожния метавонистам дар ду тақсим кунам, мобайнша крем кунам, лекин дар ин ҳолат уже ранги торт мешид духтаро. Ба ҳамин хотир хостам ки чиста пирожнӣ шавад, танҳо пирожнӣ шавад. Ба ҳамин хотир ман ин бисквитма дута када набридам, фақат аз болош крем кардам. Хоҳишмандон метавонанд ки сугушони молоко, қати шир аралаш карда аввал пропитка кунанд пирожниёшона, баъдан крем шаканд.
азбаски креми мо сугӯшони молоко дорад, карамелка дорад ва сливочный масло дорад, ман пропитка накардам. Ҳамихе кремахча шакидам ва шурӯъ кардам ба ороиши пирожнӣ. Баъде ки шумо крема шакидену ороиш додем пирожнира, 1 соат ақаллан дар ягон ҷо монед духтаро, дар холодильник ё дар ягон ҷои салқинӣ монед. Худаш пропитка мешава, ҳамин кремо ҳамаш пропитаниян. Худаш пропитка мекуна, баъд осон мебирен, бисёр бамаза мешавад духтаро. Ман ҳамихе кардам. 1 соат гузоштум, пропитка кард, баъдан буридем хӯрдем, бениҳоят хушрӯб, беҳад бамаза омада буд. Уже пропитанӣ пирожни шудагӣ буд. дар ҷо чӣ хеле ки дар навор дидеси напавухаро мо болоша покиза крем кардем, хушрӯъ карда, баъдан анам хеле гул дохта буромадем да болош. Чӣ хеле ки гуфта гузаштам духтаро, номи пирожнии мо африканская улыбка ном дорад. Ба ҳамон хотир анам хеле пирожнӣ омад. Дариҷа дар асл бояд сиёҳ бошад пакритамон, аммо молоч нишид. Ҳеҷ гап не, дар ҳамин ҳолатам беҳад зебо омад, беҳад бамаза омад духтаро. Апаухарои азиз, анам хеле гулҳо дохта баромадем хушрӯъ карда. Тарзи ороиши ин пирожнӣ аз худи шумо вобаста аст. Хоҳед гул андозед, хоҳед болоша шоколадкати сеткача кашида буроед, хоҳед агар дигар намуди гулҳо дозед, хоҳед ягон чӣ накарда, фақат анамин кремҳоша монда буромада истифода баред. Ҳар каса ороиш додани ҳамин пирожни торто аз худи одам зависид мекуна. Ман хостум ки анаме хел креми шефтукатқати карамелкара якҷоя кадар взбиват кунаму хеле гулчои ҷудо-ҷудо дозуму ва атрофи пирожнимонам анаме хел хушрӯъ када буром ва ҳамихел ҳам кардам духтаро. Бубинед чӣ қадар зебо омад ва маззашам духтаро беҳад бамазза буд. Касоне ки варёни сугӯшонка истифода бурдагиян, карамелка, ҳамин сиропи карамелка истифода бурдагиян ё сливочный масла, медонанд чӣ хеле креми бамазза мешава. Ба ҳамон хотир беҳад бамазза омадагӣ буд. Ростӣ гуфти худам ки ҳунарҳои баҷоим, худоро шукр ки рӯз то рӯз беҳтар шидеста тарзи пухтани ман, тарзи тайёр кардани ман. Худам хеле хушҳолум. тамошобини азиз, хостам ки дар анамин охири видео ба шумо якта муроҷиат када гузарам. Апаухарои азиз, ҳолиам дар ҳамин ютуб медурам, дар уҷа нишон метиҳад ки 85% одамо маро беподписка тамошо мекунанд. Ин чиз бисёр маро нороҳат мекунад ва аксарияти комментаторҳои мене ки одамое ки комментария мекунанд, қариб ки 50%шон мада подписатсия кардагӣ нестанд. Бисёр рӯ афтода мешавам. манда гапҳои хуб менависанд. Раҳмат барои комментариётон. Бисёр мара мотиватсияи хуб метиҳен, бисёр мара дастгирии хушрӯъ мекунед. Лекин вақте ки мебинем ки подписатсия накардагиен, бисёр зиқ мешавам, мегӯям чӣ ба ки омада подписатсия накардиян гуфта. Лекин ай комментариҳои хубтон бисёр шоду сарбаландам. Ай ҳаматон миннатдорам. Худованд ҳар яки шуморо нигоҳбон боша ва шумо ҳастед ки морам ҳастем. Бо дастгирии шумо ман ҳамин ютубда видео када партофтестем. Апаухарои азиз, агар ай шумода душвор набошад, илтимос подписатсия кунед, лайк, комментария мондана фаромӯш накунед. Вақте ки шумо подписатсия кунед, зиёд шавен, як оилаи калон шавен дар канали ман бисёр шод мешавам ва рӯз то рӯз видеоҳои нав ҷолиб баҳри шумо пешкаш мекунам. Шавқманд мешавам якбора духтаро, мотиватсияи хушрӯъ метиҳен мада. Вақте ки мебинем ки подписчиком наҷунбидиянд, вақте ки мебинем ки комментария кардагӣ одамо подписатсия кардагӣ нестанд, беподписка тамошо мекунанд, рости духтаро ман зиқ мешавам ки барои чӣ хел гуфтам. ба мухотир апаухаро илтимос подписатсия кунед, лайк, комментарияро фаромӯш накунед. Ман мехоҳам ки дар ютуб 100 000 зиёд обуначӣ хидмат дошта бошам ва як оилаи калон шавем дар ҳамин канали мана. Видеоҳои нав ба нав баҳри шумо пешкаш кунам духтаро. Хулос, апаухарои меҳрубонам, тамошобинои қандам, азизои дили ман, навори мо ба охир мерасад. Бубинед чӣ қадар пирожни зебо ва бомазза тайёр кардем имрӯз. Чӣ мегӯянд, маҳсулотош бисёр камхарҷ буд, чӣ хеле ки шумо диден. дӯстон, вақте ки ма ҳамин видео монтажкунӣ мешинем, ҳамин пеш хонаи ма да ё мошин мегузарад, ё як вай мекунанд, я муаммо мекунанд. Хулос, апаухаро хайр.